ассалому алейкум подписчикони азиз, хушомадед ба канали мо. дӯстони азиз, имрӯза видеои мо аз анами хел меваҳои зебои ватан оғоз меёба. иҷада зардолу фурӯхтастиян дохили бозори вайда султони кабирда. анами як гароба зардолу мондагӣ килош 5 сомон. озима чихеле ки рӯзои пешина дидед, якум дуюм қисм видеома шумода пешниҳод кардам. имрӯз қисми сеюми видеои мо мешава. озима шумода гап мезанам ки чияй ба навор мегирам, баъд нархошаш шумо фаҳмед. ана иҷа таги нависои ҳами бозор дамо вай кофтестам. як одам адрес дод ки ҳамиҷада чӣ мефурӯшанд, мошинаҳои дарздӯзӣ. омадем иҷада ҳама оҳан фурӯхтастиян, иҷа наёфтем. хулосаи гап ки ман мехостум ҳамин нархи навои мошинаҳои дарздӯзира шумода пешниҳод кунам, вале наёфтум ҷоша ки ҳамин чизора фурӯшанд. ягон рӯзи дига бо албатта ки миём дӯстони азиз, бо барои шумо абзор мекунам. ҳозир бошам мо равон ҳастем толори мебели Хӯросон 4 ошёна. ман дига намуд мебелора бо имрӯз шумода пешниҳод мекунам, бо диққат тамошо кунед. ана дӯстони азиз, айни замон мо дар 4 ошёнаи сеюм ё 4 меганам, ин аз ҳама ошёнаи болои ҳамин толори мебели Хӯросон. анамин бинед коричневе ки уголоке ки айни замони нами аз пеш истодагияй, нархи 4500 сомонай. ина касое ки харидор ҳастед, марҳамат омада бо худи шумо аз наздик бинед. ино ҳама рангош ҳаст, баъд метавонед ки харидорӣ кунед. ана марҳамат бинед. ана инам мудастай бо ям кресла дора бохе уголокай. нархи 5500 сомон дӯстони азиз. ҳамчун ракушкаяй бинед чӣ хушрӯй. беҳад боварӣ дорам ки дар анамин хонаҳои мо зебанда хоҳад буд ҳамино. ҳозир меравем бо дигарошама шумода нишон метиҳам. ана и столу стулора бинед дӯстони азиз. и столуш калон мешава аз байн бо бинед 6 та стул дора. ҳамин нархи ҳами столу стул 4000 сомонай. касоне ки мехоҳанд, марҳамат омада бинед. заводскояй бори гуанҷу. чихеле ки медонед, бори гуанҷу бисёр ҳам сифаташ хубай. беҳад ҳамин чиз хушрӯ. вақте аз наздик мебинӣ, и ба пурагӣ мефаҳмӣ сифати ҳамина дӯстони азиз. на 6 та стул дора, 1 та стол. я столе ки мисол аз байн бо и калон мешава. ана дар инҷа дӯстони азиз уголоко ҳастай бо. ана ин намуд уголоко нархошон 5000 сомонӣ. аз инам ҳама рангош ҳаст. кадом ранге ки шумо мехоҳед, метавонед ки омада интихоб карда харидорӣ намоед. баъд бо аз ана ин намуд ҳастай коричневиша бинед дӯстони азиз. ин нархаш 4500 сомон. ҳамин нархҳое ки ман шумода гуфта истодам бо ҳамаш арзон мешаванд. баъд ана ин намуд ҳастай бежави рангаш чирчоӣ. инаш боша 5500 сомон. бо арзон меша албатта. уголокай ҳамаш ящик доранд, тагошон вай доранд бо кравати калон мешава бо ай тагаш. ина мегирӣ, ҷои хоб мешава. ина марҳамат тамошо кунед. ҳамаи анами чизое ки ман шумода пешниҳод карда истодам, ино бо рангошон ҳаст. кадом ранге ки шумо мехоҳед, ба анамин хости дили шумо пайдо мекунам. анами мачалкои ҳамаш 3 соли гарантия дорад ки намешина. мисол ана инҷа уголок барои кухня ҳастай. 2 та пуфик дорад дӯстони азиз. нархаш 2300 сомон. тагош ящикай. тагои анами столиштагиш ящикай ки шумо метавонед дар онҷа бо чизои зиёдатитона ҷобаҷо кунед.
бини чӣ хушроянд. Материалое ки ҳаминора сохта шудагай ҳамаш вай маҳсулоти Туркияй. Ана бинед тагшта бо ҷои ягон чи монак чӣ хеле ки мегӯянд. ана ина бинед столу стул инам аз байн калон мешава. 4 стул дора. нархи ин 3500 сомон дӯстони азиз. ба инчунин иҷада бо столу стули чихегӯм королевский бо ҳаст и калонтарай 4 стул дора. баъд столянамхе калони хушрӯ дора. нархи 6000 сомонай дӯстони азиз. инам бори гуланҷӯам. дар як ранги бисёрам зебояй. ана ин тараф шуда бо сафед астай столу стул 6 стул дора. инам бори гуланҷӯай. ана мин сафедаш ази хушрӯтарак ма шумо даво нишон метиҳам. 6 стул дора. стол дора. столаш аз байн калон мешава. заводской бори гуланҷӯ. нархи 6500 сомон. бо албатта ки арзон мешава. сифаташ беҳад ва беҳад хубай дӯстони азиз. ҳам стулош ҳам столош ки бевосита вақте шумо омадед харидорӣ кардед мебинед. дӯстони азиз як чиз дига ки вақте омадед анамин чорумошинаи толори мебели Хӯросон аз анамин чизо агар харидорӣ кардед албатта ки аз номи канали мо гап занед ба шумо скидка ҳастай тахфифай арзон мекунам. набинед як чиз дигар ки вақте ма ҳамин мебелое ки як видео пеш партофта будам баъд бисёр аз ҳамин подписчикони мо дар бораи ҳамин мебело хоҳиш карда буданд ки аз дигар толорҳои мебел низ ба навор бигирем. албатта ки дӯстони азиз ман кӯшиш мекунам агар иҷозат диҳам барое ки бисёр вақт ҳамин толорҳои мебело иҷозати ба навор гирифтан наметиҳанд. ман кӯшиш мекунам дӯстони азиз агар ки иҷозат шава албатта ки ман барои шумо ба навор гирифта пешниҳод мекунам нарх набоша. ана ин намуд диванора бинед. ана ин намудо 4500 сомонияй. ана қафода ҳастай. аз ана ин пешаш ваиш ҳастай хокистарангаш ҳастай. бо инчунин кресла дивано ҳастанд. тройко 5000 сомонияй дӯстони азиз. як дивану дута кресла дора 5000 сомон. бо инчунин ҷада бо шумо метавонед ки ваёшонам бораи распродажа шидагишонам бинед ва нархи наво карда арзон карда харидорӣ кунед. хулоса чун омадед бо аз наздик худи шумо мебинед инора. анаи 5000 сомон. инам беҳад хушрӯва яшикаш аҷоибот калонае аз таги анамин диван. ана бинед чӣ ҷои калони хушрӯ ки шумо метавонед ки чизои масалан курпаву курпача ва дигар чизое ки дилхоҳи шумо аст метавонед дар онҷа чӣ кунед ҷойгир кунед ҷобаҷо кунед. ана дӯстони азиз чӣ қадар хушрӯ карда иҷада мондагӣ ҳастанд. ана иҷа бо креслоҳо ҳастай. тройкора ма гуфтум нархоша дӯстони азиз 5000 сомонӣ бо ҳастанд. баъзеош распродажа шудагай арзонтар омада хитон бо дида харидорӣ кунед. ана уголокам бинед чӣ хушрӯй нархаш 4800 сомон. бисёрам интихоб васеъ дар инҷа ки ҳар яки шумо умедворам ки ҳамин мебели дилхоҳтона пайдо хоҳед кард аз инҷа. дӯстони азиз имрӯза видеои мо ба поён мераса. ба ҳар касе писанд омад мондани лайкро фаромӯш накунед ва дар оянда ман боз ҳам кӯшиш мекунам ки ба шумо ягон чизи нав ба навор гирифта абзор кунам. худо ёру мададгоратон бошад то видеоҳои оянда. хайр дӯстони азиз.